саломат бошан, гап нест, сарбаланд бошӣ. ӯ бародармон магазин медроя ки магазин дахай ҳама чӣ мондагӣ мега ака мебахше шакар надоре? Мега ака дорем шакар ина нигоҳ мекунем мега бародар дар тани намак навистега ку мега охи мо ҳам тани ҳамин шакар дар намак навистем мега барои чӣ намак навистӣ? Охи мега намак навистем ки мурча назанаша. ана барои ҳам хубонам камакак сарҷам мемук и хак титар месем саҳнамона кушода мекунем. Албатта ин шави фаромӯжа шавандаи ҳаёти ҳар яки мост ки рӯбарӯи ҳам истода хушеву хурсандӣ мекунем, рақсу бозӣ мекунем. Ман нав дидум, шоҳидам дар ӯ ҷоли раққосҳои тоузхиром ҳастанд, барои мову шумо рақсҳои зебо мекунанд. Дар инҷа пешхизматҳо ҳастанд, то соати 40 шаба барои мову шумо хизмат мекунанд. сарҷам хушеву хурсандӣ мекунем, рақсу бозӣ мекунем, ғаму андӯҳи дила аз дил берун мекунем. ҳама вақт дар лабонатон ханда ҳувайдо бошад, дӯстони беҳтар аз ҷон. ҳама вақт қадамҳои шуморо нури дида тоҷ бар сар мегӯма. ӯ як бародари дигамон бардак борем чиста ҳами як бачаки ваҳдатӣ кадага ҳами раи ваҳдата трасада тута мекана ҳамусо тарафи то поста мега ра ҳавора тута када меравам ҳам газ дода мерава номуш бо медонед чӣ буда гургали гургали ҳам тута када рост мерава то ҳамун поста ки дар ҳамун қариби пост як тутимайна ҳамунҷо тутимайнара мезана тутимайна айра усу мепара гургали ака бачаки раҳмдил нест нигоҳ мекунад ки тутимайнара ҳош рафтай титопит почаш шикастай тутимайнара ба мегира почаша бинт хати мебанда ӯ ай аптечкаи мошинош бинт хати мебанда ита нигоҳ мекунад ки майна дилиш кор кастай мега мебарам хонада баъд чиш мекунум ба ҳуш киомад сараш метом мебара хонада яке майна ба ҳуш меояд риха як қафасак да мондагӣ майна ба ҳуш меояд нигоҳ мекунад ки дари турмада почаш бастагӣ мега оҳ бача ин мара почам шикастай мега мара турма кадани шофёр мурдаи чӣ бало сарбаланд бошед. албатта сарҷам хушеву хурсандӣ мекунем, рақсу бозӣ мекунем, ғаму андӯҳи дила аз дил берун мекунем. ҳама вақт дар лабонатон ханда ҳувайдо бошад. ин шом шоми фаромӯжашавандаи ҳаёти ҳар яки мост. мега ошноӣ мебарад моро ба пеши ошно. ошно бошӣ биё ҳар лаҳза пеши ошно. дар кушояд ошно аз дар дарояд ошно. ошноро ошно кард хеши ошно. ошно чун як бародар зуд бовар мешавад. ошно бисьёр бошад дил мунаввар мешавад. кина чун санги маломат канда худ жар мешавад. ошноӣ аз ҳамин ҷо байни мо сар мешавад. дӯст бошед, ошно бошед, ошиқи зиндагӣ бошед. дар инҷа кӯдакон бидиан ина хуш омадед додараку азиз. фақат калонҳоро ҳурмат кунед, дар оянда ҳурмат мебинед. чтавре бузургомон меган дар ҷавонӣ дор пиронро азиз то азизи дигарон гарди ту низ. дига пора устодо беҳуда намеган. як духтараки зебо, як хонуми зебо дар автобус медрояд ки ҳамқи талабаҳои мактаб дар автобус шиштагӣ ҳеч ки ҳама духтарака ҳурмат намекана. як матали тоҷикӣ дорем ку гов омад гусала мехеза духтарак ҳамин матала мегире рост тори сари ҳам кӯдак мера кӯдак дар автобус шиштагӣ сиделниҳоро пур кардагӣ мега ҳамин гов ки омад гусала чикор мекана ӯ кӯдак ҳам намедониста мега гов ки омад гусала мемака. ин хеле не калонҳоро ҳурмат кунем баъд дар оянда ҳурмат мебинед. ҳама вақт дӯстони беҳтар аз ҷон дар лабонатон ханда ҳувайдо бошад. сарҷам бошем, хушеву хурсандӣ кунем. ҳанам хеле шабнишиниҳо зиёд шававу ғаму андӯҳи дила сиёҳи дила аз дил берун кунем. албатта сарҷам хушеву хурсандӣ мекунем, рақсу бозӣ мекунем. чӣ тавре ки гуфтем ҳунармандон зиёд бар зиёд ҳастанд. ҳоли дар ними раҳ ин ҳамин қариби ҳайкали модар дар рӯзибеки файзалӣ омада истодааст. гургали омад ҳа чиза дӯстмурод ногуфта монд. як рӯз ҳамхели ба ё даста дар душанбе гаште сабдем ҳамхели тарабхона якин бор акте дар бораи майнаву гургалӣ гуфти ку бомон ман бугум ба қати дӯстмурод омаде сабдем хай студенти давраи гӯшина буд як ресторан дар ҳамин ҳафаз ҳофизӣ рафтеста баъд гуфтем хай дӯстмурод медроем акин мезанем шикамонро сер мекунем мехезем мерем дромадем дикаса шитем як ҷудаиқа хурдем ама рақс дора як узбак омад пурсид яка шумо гуфт кие гуфт чӣ мекунед дӯстмурод дар авхез гуфт чӣ хеле гав зан як қати қида гуфт ма гуфт тағои арӯз мешам гуфт шумо ҳайвоне чие хайматура хезе гуфт шаҳарда сарбаланд бошанд. умеҷон омад 40-70 ин ревердор чиста барои ҳофизоа. сарҷам хушеву хурсандӣ мекунем, рақсу бозӣ мекунем. оли айҷош мегирем гуфтум ку то соати 40 шава хушеву хурсандӣ мекунем. рафтем раққосҳои тоузхиром абарот бигирен.